Ассалому алайкум. Ин барномаи Kids Show дар телевизиони 7 ситора ва бо шумо ман Баҳоваддинхон Ҳоҷиев. Сарпарасти кулли барнома Олим бачагон Беби Бум ба Юсуф. Сарпарасти барнома ширкати Молочная радость. Ҳамкорони барнома ширкати Плетико, доруи Нимез Юниор, толори мардони Эверест ва мағозаи занонаи Марио Музи. Ассалому алайкум. Ассалом. Ва алайкум салом. Шумо дурустми? Ҳа, ман нағз, дуруст. Шумо саломатиён нағзми? Раҳмат, ман нағз, ман дуруст. Ман ҳамин рӯз бо ман як сар ҷамъ шудем. Як шумои ман бенам гуфтам. Нағз кардид. Калон шудед шумо? Ҳа, 9 сола шудам уже. Ман 26 сола шудам. Шумо уже 26 сола будед, 25 сола будед ку? Кай? 25 сола будам? Он дафъа я. Он дафъа. Это 10 сола? Шумо мана кай дига будед ки? Ман шумо 3 сол гузашт дига будиги. 3 сол гузашт. 3 сол бе ман дига хе шудиам ё умуман инҷоҳо дига хе шудааст? Куҷо дига? Не, шумо афсон ҳамин истодасу. Яхе, а? Ҳа, Чӣ хел будам мехе? Лекин сали хароб шудиду. Ҳа? Ҳа, сали хароб шудид, лекин ман инҷоҳо. Шумо ҳозир дурӯғ намеёкосидми? Не. Рост шугӯед? Рост шуд. Ман хе намеёкои ҳама мешунаванд. Кӯчу гардам. Анча хароб шудид шумо мегӯ? Не. Теги дила фаҳма мегӯ, чапаш биди гап. Не, ҳаққони анча хароб будид, масалан, он дафъари хароб набудиду. Он дафъари хароб набудам. Ҳа. Вай сол хароб набудид. 3 сол пеш ман фарбе будам, да, гуфти шумо. Ҳа. Ҳозир хароб шудиги. Ҳа? Хароб шуди сали. Ин мани мехоҳ одамо шумо бо мӯл шавад. Май. Ҳар рӯз кӯча мани мехоҳ одамо дига адам. Бутун хароб шудам бро. Шумо диета кунед, хароб шуда мебаред. Ахираш гаптон намеёфтааст, я? Не. Чӯ хост диета кунед сид ман? Диета кунед агар бо ҳозир шумо харобо бо мӯлтар хароб мешид. Ҳеч шумо. Солтон зе шумое? Мор. Мор. Этим всё сказано. Намёк кадосид, де ҳозир? Рӯзи равшананде, дута свет пеши монде, шумо ман ба намёк кадосид. Чӯ ман намёк кадосиям шумо? Намёк кадосид? Я, я, я. Я, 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 я тавба кадам. Я. Шумо худтон ҳозир хароб шудагӣ. Вай сол шумо хароб, ну, фарбечи будед. Фарбечи будам. Бачи майчи будам, а? 25 солача. Қадам ҳозир дароз шудагӣ, хароб шудагӣ, камакак. В общем, бачи. Чӣ, чӣ? Ну, нағз. Бачи нағз. Дига гап нест, да? Не, дига хел гап нест шумо ба. Вообще ман ба гап нест. Ҳа, шумо красавчик. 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 Красавчик гӯяд, красавчик. Сид, айрон шудиамуз бо. Не, ман красавчик. Ман красавчик не? Не, ман красавчик. Гап нест. Беҳтарин. Умуман чӣ хел тасаввуротатон ҳозир ин барнома? Ну, ман агар рой кунам, агар худаки ман ҳозир ягон ҷои нағзанда будагӣ боем, хушрӯ будагӣ боем. Инҷа. Хуб, хуб. Ҳа, мо ну пеш инҷа ӯвай ӯсинанда буд. Акун ҳозир ҳозир аӯсу эсива омад. Хушрӯ шудагӣ бо инҷа ремонт кардагӣ, пардаош нағз, хушрӯ. Парди хонтон ҳам хеле? Калон, лекин сафед. Лекин сафед. Инмо кавут. Кавутам хушрӯ. Хушрӯ? Кавутам рангам хушрӯ вай мешавад инда. Есть что мефурӯшад? Иҷоба. Не, дакор не, монда пардамо ҳа. Есть что де? Верандами, кухнями ганда хушрӯ мешавад. Монда верандамо нест, мо земноки не. Земноки будим, мо лекин аз земноки кӯчидим, ҳам маъқул нашуд. Земноки умуман маъқул нашуд. Калпеса сай кучука сай гурба сай, ман гурба наметарсам. А кучук метарсам. А этот список бит қонда мондид. Номатон чӣ буд? Солиҳахон буд. Солиҳахон буд. Ҳола ҳам мехоҳем охир? Ё нав кардид бе? Не, нав кардид. Не. Чанд сол шудид шумо Солиҳахон? Ман 9 сола шудам. 9 сола шудид. Мактаб рафтасид? Мактаб рафтам. Мактабо чӣ хел? Нағз, дуруст. Кадом мактаб рафтасид? 24 ба ҳамин вай, 24 ба поён ба. Гимназия 24. Манам ҳамҷо тамом кардагӣ. Шумо ҳамҷо тамом кардагӣ? Манам ҳамҷо тамом кардагӣ. Ман ба списки журналонда ҳаям. Маълумотон ким буданд ки? Маълумомо Шарипова, Шарипова будам. Математика, алгебра дарс медиҳам. Шинохтидми? Сейчас шинохтид мишмо? Ё дурӯға гуфтасид? Не, ман медонам ва исмшон. Ҳар рӯз мебинам, рӯзи душанбе баромати мо мактабе. Ва аслаш дин набуду баромати мо. Хуб, хуб, хуб. Лекин баъд перерӯз сеи А шудагӣ буд. Бо сабабҳои гуногун? Ҳа, баъди сеи А вайку, сеи Б ку, лекин сеи В кард. Ҳамба вайом якта ман ҳамон Шарипова гуфтанд, ки ҳичи не, ман рӯзи душанбе баромати анимоюн, ки ман шуморо ёрдам метиҳам. Мо сеи Б. Сеи Б. Уком яки А. 11 Б будам мана. Шумо 11 Б будидми? Яки Б то 11 Б рафтагӣ. Манам Б, Б фақат. Б, Б. Худаш Б зӯр, а? Б зӯр. На аълохон, на духон, де? Шумо ҳам хеме? Не, ман духон не. Шумо чӣ хел хон? Ман аълохон, чоракам ҳамаш панҷ, лекин камакак чорам ҳай. Камакак сеям ҳай? Не, сеям нест аст. Ду чӣ? Не. Не, рост чӣ гӯй? Рост чӣ? Ман маълим Шарипова телефон менам. Майли, телефон кунӣ. Шад телефон мекунам. Солиҳхон чӣ хел мехонам мегӯям? Гӯед? Зе мегӯям сони биё? Ман мегӯям ки панҷ нормал мегӯям. Мана ман пулшо додагӣ нормал пулшо такон. Хе неме? Не, институт не. бемхе. Чӣ? Шумо хебе заминоки гандим менед? Ҳа. Ҳоз хонтон этаж де? Этаж нағз ман бе. Ман этаж бе дад диги заминоки баравам агар адо. Агарам хони очиҷонам баравам агар қиста хӯз ба заминоки кӯсу хушам намебиёд. Боз кунам агар ҳамту кӯчу бромда боз мекунам рӯи ҳавлумо ва не, чунки калпеса. Газанде. Шумо сола мор гуфтидми? Ҳа. Мор умуман ҳақиқат зиёд таснаш мумкин неде? Ман медонам, ана сола. Шефи ҳамо де мор? Основной шеф Там медонед ми ки? А, ким? Шеф инҷаве Буваҷона. Буваҷона? Чӣ хел гуфтасид? Буваҷонтана ман хел гап мезанам я? Буваҷонам кучуку сони намегӯям дигарша. Кучукшон ҳайме? Не, солашон кучук не. Зӯр, гап нест. Баччаҳо айку? А чанд солагӣ пир гуфта мешавад вақте? Баччаҳои майдашими? Масалан, ёшагӣ, масалан, шумо ёш будед мегӯед ку, то чанд солагӣ ёш мегӯед, а чанд солагӣ ӯсинаш пир гуфтан мумкин. Ну, а 20 солагӣ ё а 30 солагӣ. Ну, агар вай кунӣ агар? Ну, агар 80. Не. Не. А 30. А 30. А 30 ӯсинаш пир. Ну, почти пир, Ну, да? почти, да. Вам сколько лет? Мне? 9. 9. Шумо ҳозир баъди чанд гуфтосид? Баъди 30 гуфтосид ми? Баъди 30 солагӣ пир гуфтосид? Баъди 21 сол шумо анча пирде? Оли афтама бенам ки чӣ хел мешавад пир бои шавад, значит пир. Да, афт ба? Афт ки Мумкин ман. шумо косметологический да, ягон хел кунед? Чӣ ве? Чӣ, ҳа? Ман мусулмон мешам? Ҳа? Мумкин не? Не. Вообще рӯтон бе? Не. Хел лак-пак? Не, мумкин не. Намекунед? Не. Умуман ҳамин дари салон ба намеред? Не. Тӯй шавад чӣ? Тӯй шавад агар ман тӯй худам ба мерам. Кани, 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 ҳа, кани, гални чӣ? Ҳа, тӯй шавад куҷо меред? Тӯй шавад агар, агар тӯй худам шавад агар ман лак намемолам, туш намемолам, помада намемолам. Ҳечи намолду чам? Мемолдуги. Помада намемолам, якта фатта мепӯшам, карона мепӯшам, тамом. Фатта карона? Ҳечи намесозед? Не, худаш меҷи ман дароз. Естественно, да, естественно красиво. Ман худам хушрӯй. Дакор не ман ба помада, мамада. Ҳозир шумо ҳозир шумо 9 сола де, ҳоли баъди 10 сол шумо ки гавзно. 19 20 ба дароед, соли мебинед де. Инҷо ҳама одама мебиёд? Инҷо ме? Ҳа. Ҳа, ку 19 сол 20 сол намебиёд. Баҳо калон. Шумо ҳозир баъди 10 сол гӯед агар ҳайлон шудям, 19 солаҳоям мебиёд мегӯед. Хе, ман шумо мебинам ку кӯчи ве? Ман медонам. Со ман мегӯям, ҳа. Агар нашиносед чӣ мана? Агар косметика кунед намешиносам. Ман косметика намекунам. Накунед мешиносам. Афтам дигар бешад. Да, афтам дигар мешад. Гап нест. Гуфтим ку тӯй шавид, а? Ҳозир масалан келин шавиду заминокӣ равид чӣ? Заминокӣ равам, агар ман мегурезам. Мегурезед? Агар шумо дигар, ман мегӯям ки домод вай бошанд чи? Заминокӣ? Домод заминокӣ бошанд, агар мемонам, мебравам. Пеши бувам бе. Бидонам бе. Этаж бе. Мемон бе, ҳа. Ё домота лучи гирон мебид ме? Ҳам чу гром бировам мешад. Этаж ба? Ошо ман земинокӣ вайка наметонам. Намешад? Не, намешад. Умуман тӯр намебиёд шумо земинокӣ? Ман думбаям худа наметонам. Думба? Земинокиҳо думба мӯл мехӯранд? А куҷо медонед шумо ин кадом? Земинокӣ нонда гӯспанашай, говашай, кушта мехӯрад? Этажанда огородташа, огородташ нигоҳ мекунад одам. Этажанда огородташ нест аст. Чӯ? Пушти огород ҳама ҷо дом шудосан ҳозир? Медонам. Хайрат ки земинок, хайрат ки ман думба намехӯрам. Хуб, думба хӯрид, абро давление 190 ба набро да сони? Дилам безор мешавад гӯед. Да. Оши думбадор намехӯрид хебе? Не. Ошанда думбаш бошад, дигар вообще намехӯрам. Авқотандам думбаш бошад, дигар намехӯрам. Только партинг намехӯрам, сахтакча намехӯрам, думба намехӯрам, только гӯшти лах мехӯрам. Шумо хебе якта гови идеальный дакора, гӯшташ сочный. Умуман партингаш нест, думбаш нест, да? Хелак нест гов. Бе думба, бе партингдор. Думба партингдор бошад, дигар партингу думбаша уком мехӯрад. Секи метид чед бе? Ҷои зӯршо худтон мехӯред. Шумо. Солтон мувофиқ кор мекунед, те? Гап нест, молодец. Хебе домод ака бай шавад, аз заминок шавад. Секи хон домод мегардонед. Хони домод. Хони худтон мебиёред. Хони худам мебиёрам. Хони вале намерид? Не. Ақалла як ҳафта як бор мерид ме? Як ҳафта ва як бор. Як ҳафта ва як бор. Малаш худтон наридам, домодто мемонед, ме хони бувашон? Не. Як ҳафта як бор? Намедонам. Намедонед? Ин ҳоли ҳаям деме? Намемонед ми домодто як рафта хоншон шишта биён? Ман мемонам, рафтан гирад, ман фарқаш не. Умуман набиён биён? Ман намедонам. Намедонам. Бе, шиша кори ва ё, шабхора рафтан мемонед ме? Майли, мемонам. Улам як рӯз хачи. Як рӯз? Бекор мемонам. Дам мегирам гӯед. Е гап нест. Молодец. Гӯш кунед, шумо ба якта савол де. Ҳамин телефони хонандагиҳотон ҳамашон паролишон ҳаям? Ҳам паролишон шумо медонед? Чанд? Ани виҷоном медонам, ани дадомам медонам, ани очим медонам. Хуб, аммо паролиҳои чанд мехоҳам паролишон? Ани виҷоном паролишон это секрет намегӯям. Это секрет, о, молодец. Потому что вы чужой человек. Аввал телефон ман бичхем биёд, ман чужой бошам. Агар шумо телефони виҷоном мегирид, ман кодашро гӯям, агар шумо Е, ман чихе мегирам охи? Дасти ман бишки телефоншон наметиҳад? Ман намедонам, мумкин виҷоном хуб бошад. Шумо телефонашонро гирид, кодашро ман гуфтагӣ мекунед, сони душанбе ситшанбе даромда ҳама пулшонро мегирид худтон ба ҳама. Не, ман алиф ба медарам. Ҳа. Да. Интернетшонро кишта мегирид сони. Гап нест. Апшти душанбе сити алиф кошелёкшон шуда ман рафтанам мумкин де? А, мумкин де. Ман барои пеш аз пароли телефоншонро фаҳмидам, ман пароли хона фаҳмиданам дакор. Пароли хона? Да. Хона пароли мо нест аз хонамон. Вот видите. Хай майлаш. Хебе гуфтам мумкин не, ин секрет. Оилавӣ. Оилавӣ секрет. Шумондиам оилавӣ секреттон бошад? Конечно, конечно, ҳай. Ҳаманда ҳай. Шумондам секреттон ҳай ме? Ҳа. Зе секреттон? Намегӯ. Ана, ин секрето гуфтам дакор ме? Не. Як як? Не. Умуман? Умуман. Ягон касбе? Ягон касбе не. А шумоям ягон кас ягон рус мекунад ме? Масалан, укотон ме? Уком рус мекунад. Се рус мекунад? Секим буватан онта, мани абетада пули гирган, а шумо рус мекунам бия? Шоқанда. Бе шумо сони рафта ресторан ба обед? Намехе шуд ме? Ҳа, куҷо қабдӣ? Агар ман мактаба рафтагӣ будам, вуҷунам ин ба пул додагӣ. Сони ман намедонистам ин ба пул додагизе. Сони ин гуфт ки буча ман ба чуп-чуп хазате гуфт. А куҷо манам пулам нест гӯм, агар вуҷунам ман ба пул додам гуфт. Манам даҳа гуфт. Ман гуфтам, а куҷо вуҷунам додам гуфт. Ту калпеса, ман ба нагуфтӣ мегӯям, агар не нагуфтам, ин чунки секретам буд. Это секрет. Чанд пул будааст? 1 сомон будааст. 1 сомон? Баъзе ба вуҷунам 5-6 мегирад. Да, чотши уже нест ки дига веё. Да, гап нест. Пеш шумо выбор монад. Мана мошини джип. Хушрӯ, зӯр. Или же тӯй. Кадомш мегӯед? Тӯй. Тӯй? Мошин дакор нешмо? Не. Стиральнишам. Ну, агар ман келин шавам, агар мошин мехарам, сон стиральный мехарам, сон холодильник мехарам, хони калон мехарам. Сон домотам харида меби? Анча пул калон? Бизнес зӯрми бизнес? Чӣ бизнеса? Агар ман калон шавам, агар бизнес видонам ки якта ман магазини калон мекушам. Сони магазини Фаберликай мекунам, чунки видонам Фаберлик ба кор мекунам, ҳам Аптобе. Шумоям кор карданатон мумкин, а? Уже мефаҳмидми? Да. Ман ба ягон хел маслиҳат чи а Фаберлик зи харам ман? Знанда духи мужской, ҳай шампунь мужской, сони бо кавшои мужской, сони бо футболка. Яки ман шумо боварим ҳай. Сразу ҳамин ҷошба мефурӯшед. Болжуба пул монда? Пули қимат не. Хай, молодец. Чон мани профессия оз ман шумо мегӯ? Майли. Аммо профессияш номаш зе. Масалан, духтури гӯша номаш зе? Духтури гӯш, духтури гӯш. Духтури гӯш ин духтури гӯши дуруст мекардагӣ. Не, не, ман медонам гӯши дуруст мекардагӣ. Аммо номаша зе мегӯяд? Духтури гӯш намегӯяд, де? Ва аммо зе мегӯяд? Специальностьаша. Профессия. Номаша, номаш. Номаш? Да. Ну, агар подумать, если... Ну, давайте подумаем. Ну, я еще это Маляш, не духтури знаю. Гурде зе мешавад? Гурде. Гурде? А. Духтури операция. Духтури операция? Чунки видонам ман операция мекард ки духтур ба кор Духтури мекард. гурде специальношон операция. Операция чи? А. На. Духтури чишм чи? Духтури чишм, ну, духтури чишм ин когда ягон киса чишмаш ё инҷаш унту чишмаш решичас кандагӣ бошад. Хуб. Ё чишмаш дард кардагӣ бошад, ё чишмаш ягониша зада гифтагӣ ё тошу кардагӣ бошад, чишмаша рафта ҳамун чишмаша нағз мекунад ё медӯзад. Шумо оз кори духтури чишм гуфтед, а? А. Духтури чишм офтальмолог мешавад. Шумо калон шуд худтон духтур ким мешудагӣ? Ман духтури дандон мешавам. Духтури дандон мешавед? Стоматолог мешавам. Ана, вот. Духтури дандон стоматолога профессияшон. Ман мехелак ани ҳама духтурондиам вешай. Специальностьшон. А, ҳамахе стоматолог, гелолог. Гелолог? Гелолог? Не. Ва зе куҷо медиҳам ва гелологаш? Гелолог гуфта ки не. Косметолог. Косметолог, ана, косметолог. Косметолог чо мекунад? Косметолог ин кораш зебе? Кораш ин косметолога вайде, агар рӯ унту ягон чиз бромдагӣ бошад рӯ ва ягон Умар рӯ бенур бошад. Рӯта нағз мекунад. Рӯи нағз мекунад. Ё ҳамин ягон дастот вай бошад, агар ягон хел инҷаш ягон чиз бромдагӣ ё бенур бошад, агар косметолог крем Хушрӯ совзӣ мекунад. хушрӯ мекунад. Да, косметолог. Молодец, гап нест. А пештар гуфтагӣ? Масалан, а пештон гурби сиёҳ гузарад, ки зе мешавад? А гурби сиёҳ гузарад, агар ну ман ба уком гуфтагӣ ки Шумо а укотон фаҳмидагӣ да ин гапа? Не. Ну, а ҳама кас фаҳмидагӣ, а телевизор фаҳмидагӣ, а Хуб, уком хуб, зе мешуд фаҳмидагӣ. асамо? Уком ман ба гуфт ки ва агар а пешат гурби сиёҳ гузарад, агар неприятность мешавад гуфт. Неприятность. Лекин ман гуфтам ки неприятность намешавад. Неприятность намешавад, ту сета санча ғурондӣ. Не. А, чо кардӣ? Неприятность намешавад гуфта, ман ё кардам ки хен неприятность намешавад, что агар а пешат гурби Сафед. сиёҳ гузарад, агар нағз мешавад гуфтам ман. Хуб, хуб. Сафед гузарад нито мешавад. Не, сафед гузарад, ну, ин сафед гузарад чи не? Сиёҳ гузарад? Сиёҳ гузарад ё неприятность мешавад, ё хорошесть мешавад. Ё хорошесть мешавад. Шумо муаллими руситон ки? Муаллими руси мо Мунаввара Раҳмоновна. Ман хорошесть рафта гап задам гӯед рафта. Мунаввара Раҳматова сони. Мунаввара Раҳматова гуфтед-ми? Раҳмоновна. Мунаввара Раҳмонова. Сони биё шумо чойиктон бо паймона. Ума ҳозир ма шумо бачаҷо мӯли вақт таб мекунад, а? Гира мекунад, гулиш дар мекунад. Ҳамон вақт ба зе мехӯрад дори? Дори эргоферон, сони сироп. Шумо стоматологи зӯр мешед? Ҳама дору медонист. Ман шумо ба якта маслиҳат диҳам? Майли. Нимез юниор, ҳа? Нимез юниор. Вай мехӯред, яхе сиропчаде. Ҳам ту хӯрдид, сразу ҷошбе таб мефурод, гули дадаш мемонад. Уже бинед ки дуппа дуруст кӯча рафта боз киштид. Шумо ки ман бо якта бозӣ мегузорам. Майли. Шумо бозӣ игра в крокодила гӯш медонед ми? Игра в крокодила мехоҳед ки шумо ман гӯштома наушник мекунам. Игра в крокодила, ну типа того, да. Гӯштом наушник мекунам, музыка мемонам. И шумо бе гап мегӯям, гап. Шумо он гапа фаҳм гуфтантон дар кор, точно. Тайёрми шумо? Я бир баланд кунам, и нагӯед. Шунда осудми? Шунда осудми? Ҳа, баланд шуд. Шунда осудми? Ҳа. Шунда осудми? Не. Дурӯғ нагӯед. Калонка. Калона. Калонка. Калонка. Шумо музыка дар он набурид бо усул усул ка? Усул, усул. Не, калонка. Калонка. Э, ёла. Э, ёла, не, не, ва пиёла, адо. Розетка. Не, микрофон. Беавоз. Не, микрофон. Чипс. Чипс. Як. Йогурт. Йогурт. Ҳа, уже осон ошност, не, фор. Малаш. Стакан. Ҳа, усталан зеха, я бу бени чи. Стакан. Компютер. Не, өстәрши бенит. Стакан. Стакан. Зам, зам. Зам, не. Малаш. Гӯш кунед. Соат. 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 Kids show. Kids show. Kids show. Kids, kids, kids show. Истол. Kids show. Kids show. Истол. Kids show. Kids show. Товис. Kids show. Парда. Аз дигар гӯед. Парда. Парда. Майла. Парда. Сумая. Сумая. Ҳақ занад. Молодец. Кани кашид ку. Даҳтами понздаҳ калима панҷ ёфтан ин анча ваи калон. Шӯрати калон. Барои ҳамин шумо раҳмат имрӯз омдагитон бе. Ман шумове тӯҳфа аз номи Молочная радость. Ман йогуртҳои офарин тӯҳфа мекунам. Хонуи хӯрда хӯрда, гӯшт чӣ гӯшт? Нормал. Нормалми? Шунда осудми? Ҳа, шуд. Гап нест. Ягон чиз мана гуфтанитон бошад, мана камера бигӯед. Ман имрӯз ҳамаи хурсанд шудам ки Kids show ба омдид? Ҳа, нағз шуд, Kids show ба омдам. Нағз гузашт. Ман ҳамаи хурсанд ки ман А хурсандиам бурафтини хушам омдааст. Лекин вақти барнома адо. Адоми? Да. Хаш мо раҳматои калон. Манамо камини гоката адамо хай гӯ. Хай. Хай, Kids show бентон. Хай, Kids show бентон. Хай. Хай. Гимназ 24 ба пеш. Гимназ 24 ба пеш. Мактаб манам де. Раҳмат.